Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, апа модаро, бардоре ки тамошо мекунед. Авиакасай Толибов, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. Бардораи азиз, имрӯз 23 апрели соли 2025 боз ҳам дар эфир ҳастем. Эфир буромадем, бардораи азиз, ки шуморо аз нархи навои билетҳо бохабар кунем. Дар моҳи апрел нархи навои чӣ хел шидисай ва нафарое ки дар эфир иштирок карда наметавонанд, бардораи азиз, номере ки дар рӯи экран дидесен охириш 5497 дами номеро WhatsApp аст. шумо метавонед ки баъд аз эфир дар WhatsApp мо муроҷиат кунед, оиди нархи навои билет саволотона тием билет харидорӣ кунед пурсен. Ба тамоми рӯи дунё, бардораи азиз, нагуфта намонад ки билет ҳастай. Билети электронӣ дорем. ай Москва душанбе рафтан ё ки ай душанбе омадан ба Москва бошад, Питер бошад, ба любой ҷо, бардораи азиз, билет ҳаст, мегирем, электронӣ аст, дар WhatsApp-тон равон мекунем. Баъд ба сомонирам, бардораи азиз, билет гирифта метавонем. Нафарое ки аз Тоҷикистон бисёр мепурсанд, ба сомонирам шумо метавонед перевод кунед ба рублам. Бардораи азиз, метавонед ки билет харидорӣ кунед аз авиакасаи мо. Авиакасаи Толибов аст. марҳамат кунед. Зиёдаи 3 сол мешавад, қариби на 3 сол мешавад ки дами самт, дами система ҳастем, кор кардесем, бародарҷоно. ба дили пур метавонед ки муроҷиат кунед, билетотона гирифта метиҳем. соати кори мо аз соати 7 саҳар сар мешавад то 11 шаб ба вақти Москва. дар ҳамин вақт шумо метавонед билетҳои худтона харидорӣ кунед. Саволотон бошад оиди билет, не вобаста ба билет бошад, бародарҷоно, бо хубтар мешавад. ба чени медонистагимон шумода ҷавобша метиҳем. марҳамат кунед, бародарҷоно. ина дар эфир ҳастем, 1 соат. саволотон бошад, саволотона додан гирем. кӯшиш мекунем ки, бародарҷоно, ҳар рӯз эфир кунем. ҳар рӯз 1 соат ҷудо кунем, вақт ҷудо кунем, эфир кунем барои шуморо. лекин агар ҳар рӯзам натавонистем, ба қадри имкон хай 1 ҳафтада 1 бор ё 2 бор кӯшиш мекунем, бародарҷоно, бироем шуморо гап занем, нархи навои билета, вазъиятҳоро, ҳамаша. нафаре ки меҳмон бошем, подписатсия кунем барои дастгирии канал. билетҳои рафтан, бародари азиз, ози арзон ҳастай, ҳолиам арзона. билетҳои омадан бошад қимат, яъне ки Тоҷикистонро дар назар дорем, бародарҷоно. ай Тоҷикистон ба шаҳрҳои Россия омадан, билеташ қимат, назар ба рафтана. ина марҳамат кунед. хуб, дар эфир якум нафаре ки иштирок карданд, Холиқова Гулноза. хуш омадед, апа. Жуковский Хуҷанд чанд сум аст? 1 май. 1 май Жуковский Хуҷанд. хуб, боз мебинем. 1 май.
Жуковский ба Хуҷанд. خب از Жуковский ба Хуҷанд 1 май 16500 рубл мешавад, 2 май бошад 16000 рублей мешавад. Жуковский ба Хуҷанд. Салом алейкум брат Созен Тенҷин. Кам наму бидин. Алейкум салом бародарҷон. Бале, охирон эфире ки када будем да 31 март буд бародарҷон. Баъд эфир када натонистем дига. Хай сабабои хуша дошт. Ба ҳамин хотир нашид эфир када. Шахсиятое ки дар ҳамин канал пеш подписатсия кардагиянд чанд қа пеш. Пешаи Рамазон мо қариб ҳар рӯз эфир мекардем бародаро. Баъд Рамазон шуд, дар Рамазон эфир накардем. Лекин дар WhatsApp ҳастему. Эфирам ки накунем, мо дар WhatsApp ҳастем бародаро. Шумо метавонед муроҷиат кунед, билет гирифтан гирен. Ай сипас кӯшиш мекунем бародарҷоно бо амухе эфир бироем ранги аму режими пешина. Ҳар рӯз кӯшиш мекунем 1 соат бироем. Лекин нашид бо ба қадри имкон бо мо мебинем буромадан мегирем эфирда. Видеорам када партофтан мегирем. Подписатсия кунед каналда, касе ки меҳмон боша. Авиакас ҳастай, масалан метавонед истифода барен. Юсуф Мирзозода 27 апрел Внуково Душанбе чанд сум яка. Хоб боз мебинем бародар. Ютаир 27 апрел. апрел Внуково Душанбе 11500 рубл мешавад. 16 июн аз Москва ба Душанбе ночной рейс Сомон Эйр бошад брат. 16 июн. хоб боз мебинем бародарҷон. Москва Душанбе рейси шабона. Так моҳи июн давози қиматтарае. Дамадедов ҳаст шаби 15. Ин шаби 14 мешавад. Хоб хулас шаби 15 Дамадедов Душанбе ҳаста рейси Сомон Айр. Рейси шабонаш бародари азиз 23500 рублай ҳозира шуда. Агар ҳамин нарх маъқул бошад шумо дар Сомон Эйр ҳастай гирифта метавонед бародарҷон. Лекин агар бигем ки қимата хай бождат кардан дар кора. Шаби 16 ҳам ҳамун нархае. 23500 рубл мешавад. Дамадедов Душанбе ҳастай соати 12:30 12:30 парвоз ҳастай бародари. Соати 9:30 шаб регистратсияш сар мешавад. ам хеле рейс ҳастай 23500 рубл. Бародари азиз, нафарое ки нав эфири дуромадистен хоҳиш мекунем дастгирӣ кунед, ядонагӣ лайка бигзорен. Эфирмон дар эфир дастгирӣ шавад. Як 20 хеле шид 20 рӯз шид. Чанд қа мешавад ки эфир накардем бародарҷоно. Авиакасаи Толибов ҳастай. Марҳамат кунед бародарҷоно, дар хизматем. Билетҳои поезд, автобус дохили шаҳрҳои Россия ҳастай бародаро. Агар касе ки ай Москва масад Питер рафтанияй, дига ҷо рафтанияй, поезд ҳам аст бародарҷоно, автобус ҳам ҳастай. Билет самолёт боша ба любой давлат ҳастай. Тоҷикистон мерен ёки Узбекистон, Қазоқистон, ки ҷое ки мерен бародаро билет самолёта дорем. Поезду автобус бошад фақат дохили
фақат дохили шаҳрҳои Россия мешавад, бардори азиз. Апаву модарое ки тамошо мекунем. марамат кунем. саволотуна навистан гиред. билетҳо озам арзон астай, бардори азиз, рафтан арзон астай. хоб бошем, брат, ждат мекунем барори кор, брат. номерота дорум, бо алоқа мекунем қариби рафтан. майлаш хоб ака. иншолло алоқа кунем, бардори азиз. бо хай дидан мегирем ози то моҳи июна. ози як моҳ апрели на набуд мешавад. май, июн. якним моҳи дигар то 15 моҳи июна. мумкин то вақта, бардори азиз, ё ки апаву модарое ки тамошо мекунем, бо то вақта арзон шава билет Москва Душанбе. ҳозира шуда арзонаш 23500 рубл дар моҳи июн. ози ҳам билетҳои пеш арзонай, бардоро. билетҳое ки нами 4 рӯз пешай, 5 рӯз пешай, ё ки як ҳафта пешай, ҳам хелиш арзон астай. бунуква Душанбе мақсад 24 да ина пагада рейс мешад, 10200 рубл мешад, бардоро. баъди вай 25 мешад, 11500 мешад. хулас ҳам билетҳои 2 рӯз 3 рӯз пеши ки астай, ҳамино арзон мешад. боҷа вариантҳои Жуковский Душанберам арзон астай. 2400, 2500, 2300 ҳам хеле вариантҳо астай. Шереметова Бухтар астай. Шереметова Бухтар вариантҳои арзонаш 12000 рубл, 10000 рубл, 2200, 2300 ҳам хеле астай. охирои апрел мешад. масад билетҳое ки арзон астай, ин ҳаминое, бардоро. ана омадан бошад. хеле мози истодаи нархиш қиматай, бардорҷоно. ҳафт нафарем дар эфир. 4 дона лайк астай, бардори азиз. касе ки лайка намонда бошад, яктагӣ лайка бизанед. шодиҷон иброгимов, салом бародари азизам. ба 1 июла билет қимат мешавад ё не? алейкум салом бародарҷон. 1 июла киҷо дар кора шумо дар ҳози бародар? боз як пешакӣ гуфта намешавад, бародари азиз, ки билет қимат мешавад, арзон мешавад. и барои ки чанд чиз вобастаи, бародар. курса нигоҳ мекунанд, вазъията нигоҳ мекунанд, чӣ гап мешавад, чӣ хел мешавад. ҳозир гуфта наметавонем, бародари азиз, моҳи июлда чӣ хел мешавад. мумкин арзон шавад, мумкин 10000 шавад, 5000 шавад билет. Москва Душанбе ё Душанбе Москва. хуб, Москва Душанбе. ҳозираш дар моҳи июлда овозои мо омадааст шумо.
Москва душанбе 23500 рублай ҳози акай шодиҷон ҳамҷо тамошо кади савоши бародар арзонуш ай ҳама арзонуш 23500 рубл рейси Somon Air хидмон астай Домодедов астай мақсад ҳози билетҳои арзон инами пешакиай бардору инами 2 рӯз мондан ё 3 рӯз мондан ҳами хеле ина Жуковский душанбе пагада аст мақсад паги дигар астай нархаш 2300 2400 ҳами хел бо баъди 25 мақсад 26 27 бо боло рафтан гира бо қиматтар мешавад ами расчёти 2-3 рӯза пешакира гирифта арзон кадам хе рафтесиян ҳозирашна масах билетҳои 2-3 рӯз монданда бигирӣ ҳами хел ҳозирашда бурд кадесиян бардору ана нафарое ки як 15 рӯз пеш мегиранд 20 рӯз пеш мегиранд қиматтара нисбат ба ӯе ки 2-3 рӯз монданда мегирӣ ҳози ҳами хел шидесай бардораи азиз як хел вақт мешавад ки наоборот астай билете ки 2 рӯз 3 рӯз мондагиай и қиматаю як 2 ҳафта пешиш ё 3 ҳафта пешиш ки ҳастай уш арзонае як хел вақт ихе мешавад билет фурӯши ҳам билетҳо ихе мешавад бо як хел вақт ихе таомитян ба ҳамин хотир ҳози намешавад гуфта моҳи июлда арзон мешавад ё намешавад ё моҳи июнда бародарҷон ҳеҷ гуфта намешавад билетҳои омадан бошад душанбе Москва ай ҳама арзоне ки нигоҳ кунем моҳи май мешавад ай 24-25 май боло то 29 мая мақсад билетҳои арзон астай 26000 рублия бародар ана пешаш бо қимата инаи апрелда қимата то охирои апрела якумои майда мақсад ҳами хел принсипи билет фурӯшӣ ҳози ҳами хела хариду фурӯшуш салом акаҷон 25 апрел алейкум салом 25 апрел киҷо дар корай бародарҷон числош навистену аз куҷо ба куҷо буданашам гап занем шомадем бародари азиз нафарои ки нав дохил мешин Юсуфҷон Юнусов салом алейкум бародар Москва хуҷам ба моҳи май санаҳои 15 чанд сумай пешакӣ раҳмат алейкум салом акаи Юсуфҷон хушомадем бародари азиз 15 майда бародари азиз озия дақиқа 15 майда билети арзон варианти арзон ай Домодедов мешавад ака Юсуф Домодедов хуҷанд астай 18000 рублай ба и нарх ҳамин рӯзай бародар пага мебинӣ бо арзон ши ё қимат ши як соатда метавонад нархи билет бозӣ кунад бародарҷон ним соатда метавонад бозӣ кунад як билета ки ҳози мо дидесем и ҳамин моментай бародар инами ҳоз инами чӣ бугум минуту секунде ки рафтесай ҳозияй 5 минут пас ҳамуро ай сар бизан мебинӣ бародари азиз ё арзон шудагия ё қимат шудагия ами ранги курси долларай бозӣ мекунад бародари азиз ира ҳами як нархе ки мо ҳозир бигем то пагара мақсад ин нестай бародаро бисёри нафаро аввал мепирсанд билета баъд пагада муроҷиат мекунанд повторна ки акам билета гирифтан дар кор баъд хай мо гап мезанем ки ҳамхе нархш ҳамхе шида мегӯянд ки шумо дина мора хе гуфта будем бародарҷон бо билет бозӣ мекунад нархш хоб 25 дар Жуковский душанбе
оз мебинем бародар. Жуйковский душанбе 25 так 10300 рублей мешавад бародар. Пага ё паги дига 24-25 да Жуковский душанбе 2300 бардори азиз. Касе ки мақсад раки бошад пага паги дига 2300 метавонем харидорӣ кинем. Аз ҳамин авиакасаи мо билетотона оформим карда дар WhatsApp мепартоем. Билетҳои электронӣ ҳастанд бардоро. ба нафарое ки мегӯянд ҳам билета мо чоп кинем, коғаз метен, бардори азиз, ягон чи шумода дар кор нест. На чоп кинем, на ҳичи. Фақат ҳамин аэропорт ки рафтем, паспортона битен, тамом билети шумо аллакай оформид шидагия. Электронӣ аст. Ҳози ҳама маънои электрони худаш, яъне ки чоп накардан, чоп намекунӣ дига, на коғаз мегирӣ дастуда, на ҳичи. Электрони кишид ва худаш дар телефонай бародар, ҳамааш дар телефон аст. мо сурати билета шумода мепартоем. Агар ягон ҷода дар кор шид, нишон медиҳем, лекин ягон ҷода билети шумо дар кор намешавад бародар. Шумо аэропорт ки рафтем, шуморо намегӯянд ки мо билета нишон диҳем. Правильно? Ҳамин нафарое ки Москва мебиёянд, мераванд, ягон бор шуморо гуфтагӯянд ки билета нишон диҳем. Фақат мегӯянд дайте паспорт. Вақте ки регистратсиони стойка мерем, ҳамҷо шитагиям представителои ҳамун авиакомпания мақсад дайте паспорт, пожалуйста, мегӯянд. Ба ё намегӯянд ки покажите билет ваш. ба ҳамин хотир шумо бисёри бардорон мегӯянд ки мо ҳамёро чоп кинем, чӣ хел мешавад, чӣ хел мо билета мегирем. Билет электронияй бардори азиз. Сурат шароӣ кардем, дастаточно. Сурат шароӣ мекунем ба хотири шумо ай бифаҳмем ки числош кае, соаташ кае, кай мепарад. Ҳамин чизша шумо масалан бояд бинед. Ном, фамилияи худона, масалан ҳамаш дуруст ки бошад, я барои ҳам шумо рӯй мекунем бардорон. У аэропорт ягон ҷода дар кор нест билети шумо. Масалан намепурсанд ки билет нишон диҳед. Электрони ҳастай бардори азиз, ҳози ҳама чиз электрони шидагӣ ҳастай. бисёри ҳуҷҷатҳо ҳози электрони шидастанд бардори азиз. хай пеш буд ҳам хел. Дар ҳақиқат пеш билета чоп мекарданд, медоданд. ҳози ҳам мекунанд. баъзе бардорие ки ҳастанд, мераванд аз авиакасаҳо харидорӣ мекунанд, мақсад чопшон мекунанд, метиҳанд. ҳози ҳам яхе нафарое ки ҳастанд мекунанд харид. лекин ҳамин чизҳо уже дар кор нестанд бардорон. бардори азиз, эфира агар тонем падилитсам кунем. раҳмат, саломат бошед. Обод бошед апаҷону акаҷонуе ки тамошо мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои суханои хубтон. خب эфир аст. активности эфир бародари азиз паст шидагия.
бародари азиз, марҳамат ки ин саволотро бошад нависем. хуб, кам часпидиса чи филм?
бардораи азиз, эфирам ҷамъбаст мекунем. бо насиб кардаги бошад эфир мекунем. Аз нарх навои билет, аз вазъиятҳо шуморо бохабар мекунем. касе меҳмон бошед, подписатсия кунед. Нафароиде ки билет дар кораи бардораи азиз, ина номерои ки ҳозир дар рӯи экран дидесен, охириш 5497. Дар ҳамин номеро WhatsApp аз соати 7 саҳар ба вақти Москва то 11 шаба метавонед занг бизанед. Занг да ҷавоб надодем, бародарҷон, галасовой ку ёки сообщение навис, ҳатман ҷавоб мегардонем. ба дили пур, ба боварӣ метавонед билет харидорӣ кунед. ба тамоми самт билет ҳастай. Боқӣ саломат сарбаланд бошед. Худованд нигаҳбонтон. эфири ояндаро ҷудат кунем. Бардорро медуроем, бо суҳбат мекунем. Саломат бошед.